имрӯз эфири мо дар ҳавои тоза, дар манзараи зебои шаҳри Сургут, ана инҷо назди университети шаҳри Сургут ба эфир карда истодаем. Ин тараф лаби дарё озира пайрано лаби дарё ин тараф бошад, ин тарафаш бошад университети лингвистикаи шаҳри Сургут. ана инҷо духтарои командамон ҷамъ омадагӣ ҳастанд. бо сардории апаи Раноҷон, командаи апаи Раноҷон ҳозир боз духтарон омада ҳамроҳ мешаванд. апаи Раноҷон яке аз лидерони ба қуввати командаи ман ҳастанд. апаи Раноҷон худашон аз ширкати Фаберлик таваҷҷӯҳ карданд ба ширкати атомӣ ба хотири он ки дар ҳақиқат ширкати атомӣ ширкате ҳаст ки имкониятҳои васеъ дорад. якум балҳои шахсиятон намесозад, дуюмин хариди ҳармоҳана дорад ва сеюм маҳсулотҳои босифат дорад. духтаро инҷава аз вани ғалтидан нест, харидҳои маҷбурӣ нест. ба хотири ҳамин онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфузи атомӣ номнавис нестанд, марҳамат ба командаи мо ҳамроҳ шавед, бо мо ҳамкорӣ кунед ва албатта ки бо дастгирии мо пешравӣ мекунед. Маликуша, звук убавь немножко. Маликаам ҳамроҳи мо барои ҳамин баланд гап зада истодааст. онҳое ки аз Узбекистон, аз Қирғизистон, аз Тоҷикистон бо забони узбекӣ, тоҷикӣ, русӣ сухан меронанд, марҳамат. забони русӣ катиам гурӯҳи обучения дорем, забони узбекӣ катиам духтарое дорем ки узбекзабоно худашон ҳар рӯза дар группашон обучения мегузаронанд. узбечкаҳо марҳамат ба командаи мо. Девочки, которые русскоговорящие, пожалуйста, присоединяйтесь в нашу команду. У нас обучение и на русском языке, и на узбекском языке. Пожалуйста, с нами работать в компании «Атоми». «Атоми» — это корейская компания, в которой производится качественная продукция, начиная от косметики и БАДов, заканчивая бытовой химией и так далее. В этой компании личные баллы не сгорают, наоборот, накапливаются. И в этой компании вы можете заработать хорошие деньги. Пожалуйста, присоединяйтесь, пишите на мой WhatsApp, и я вас научу, как начать свой бизнес. ана инҷо занҳои мо, занҳои муваффақи командаи апаи Раноҷон, командаи бриллиантҳо ҳастанд ва апаи Рано худашон дар командаи гурӯҳи муваффақ кора омӯхта, муваффақ шуда командаи худашонро сохтагӣ ҳастанд. ҳозир аз апаи Раноҷон мепурсем ки ҳамин ширкати атомӣ, плюсҳои ширкати атомиро барои мо муаррифӣ кунам. Шта гап задан гиред спокойно, озод. салому алайкум тамошобинони азиз, меҳмонони канали Рудобаҷон, хуш омадед ба канал. ман 8 моҳ шуд дар компания атоми кору фаъолият мекунам. компания атоми яке аз беҳтарин компанияҳо ҳаст ки имрӯз нигоҳи моро ба дунёи тиҷорат тамоман дигар кард. ва ман мехоҳам ки тамоми занҳое ки дар хона нишаста фарзандони худошона калон мекунанд, занҳое ҳастанд ки нафақахӯр ҳастанд, дар компанияи мо аз 20 сола то 80 сола метавонад кору фаъолият карда зиндагии худашонро беҳтар кунад, саёҳатҳои зиёд кунад. Бале. дар ширкати атоми ин имконият дар ширкат хеле васеъ аст. духтарони азиз, модарони меҳрубон, марҳамат, нависен, ҳамкорӣ мекунем, корро меомӯзонем ва тез ба муваффақият ноил мешавем. буромадан мо ёрдам мекунем. ҳазор раҳмат апаҷони азиз, барои шумо муваффақиятҳо,
ёбиҳои беназирро дар ҷодаи коратон таманно дорам. иншоаллоҳ шумо зани як зани боғайрат ҳастед, зане ки кӯшишу ғайрати зиёд доред, албатта ки муваффақиятро ба даст мебиёред. дар ҷодаи кори мо духтаро аз ҳама ҳамин 50% муваффақият ин хоҳиш доштан, имед желание. анами вақте ки шумо хоҳиш доред, албатта муваффақ мешавед. шумо апаҷон аз кадом маҳсулотҳои ширкат шумо харидорӣ кардагӣ ҳастед ва кадом маҳсулотҳояш барои шумо писанд омадагӣ ҳаст? ман асалои хемахем гуфте истеъмол кардам. натиҷаи бисёр нав дидан. пентаглевнивани гуфте аз стирани порошокки атомӣ гуфте. тӯҳфаҳоя мегузорад, ҳар ҳафта тӯҳфа мемонанд дар ширкати атомӣ. маҳсулотҳо ва гап нест. нас ҳамаш бемалол одамове тавсия додан метавонед ки сифати хуб дорад маҳсулот. баллҳои шахсиятон айни ҳол чанд балл аст? ман айни ҳол агент мебошам 360. 360. ҳамин апаҷон 360 балл аз чанд муддат ба ҳамин балла шумо кардед? байни кадом вақт ба муҳлат ба чанд вақт шуд регистратсия шудагитон ба? 1.5-2 моҳ ба кардан. акнун гӯед ки апаҷон ҳамин баллотон сӯхтанд ё насӯхтанд? намесӯзанд? бале. як хел истодааст баллотон. раҳмати калон. акнун навбати шумо апаҷон. апаи тӯҳфаҷон ана? шита бемалол гап зада гиред. Ассалому алайкум, хоҳарон, модарони азиз. Ман гурӯҳи ширкати атомӣ дохил шудам бо ҳамроҳии ҳамкорам аз маҳсулотҳои атомӣ истифода бурдагӣ. хамахем, спрулина, ваҳои кофе, шай, крем для рук, для волос, шампун. бениҳоят ҳамаш маҳсулотҳои хубдор ба сифати хуб дорад. ана ман раи худам балезни худам бемории худатон чӣ хел беморӣ доштед апаҷон? давлени ҳамаш накшудагӣ, хобу настроение, нервни асаб ҳамаш ором шудагӣ. бисёртар сони манин варикоза қасд шудагӣ. манин дуюм пачка хӯрдозӣ бо беҳбудӣ ҳаст. манамои агентинда звани агентива. баллотон 300 000 балл. агенти бурдам 320 балл дорам. баллҳо ҳамаш ҷошанда. ваҳо бозӣ мешавад. розыгришҳо мешавад. розыгришҳои бисёр нав. ваҳомо мастер гиранд дорамонад. худобаҷон, раноҷон вай мегузоранд. призои бисёр нав мегузоранд. раҳмат. саломат бошед апаҷон. акнун ҳозир оиди кор духтаро ман оиди команда сохтан ва оиди кор умуман дар ширкати атомӣ чӣ гуна аст? дар ширкати атомӣ духтаро ҳамагӣ ду линия мекушоед, линияи тарафи рост ва тарафи чап. дар ширкати атомӣ ин хел нест ки шумо 10 то линия кушоеду шумо 10 намуд условияҳое иҷро кунед, шартҳое иҷро кунед. не, балки аз ҳама осонтарин ширкат анами ширкати атомӣ аст. барои чӣ? барои он ки чӣ хеле ки гуфтам, баллҳои шахсӣ намесӯзад, харидҳои маҷбурӣ надорад ва маҳсулотҳои босифат дорад. баллҳои шахсӣ духтаро насӯхтанаш чӣ гуна аст? одамо ҳайрон мешаванд ки баллҳо насӯзад, хариди ҳармоҳа надошта бошем, пас мо чӣ хел ба маош мебароем? шумо ба маош
бо муаррифӣ кардани маҳсулоти ширкат шумо ба маош мебароед, яъне ки шумо команда месозед, командаи шумо обучение мегузаронед, кора меомӯзонед, духтаро хариду фурӯш мекунанд, тариқи ана ҳамин шумо маош мегиред. Чӣ хеле ки дар магазинҳо, дар гипермаркетҳо, супермаркетҳо масалан выручка мекунанд, хариди нағз доранд, выручка мекунанд, ғайри маошашон боз премия медиҳанд, награждение медиҳанд. Дар мағозаҳо анамин гуна шартҳо ҳаст. Дар ширкати Атомиам анамин хел вақте ки шумо харидатон зиёд мешавад, барои шумо аз тарафи ширкат награждение мешавад. Награждение забони тоҷики чӣ мешавад? Мукофот дода мешавад, да, мукофотонида мешавад награждение. Баъдан духтаро ширкат баъдан чӣ хеле ки гуфтам ду линия мекушоед, тарафи рост ва тарафи чап. Ва вақте ки шумо регистратсия мекунед, уже ду нафара регистратсия кардед ва ҳамин айдитон кати, айди ин рақамҳои 9 рақама буда, айди апайрано ё 8 рақама буд, айди 9. Анами айдитон кати вақте ки регистратсия мекунед духтаро, автоматӣ одами регистратсия шудагӣ, одами поёнгитон, масалан тарафи ростатон ба одам кам ё чапатон ба автоматӣ тарафе ки одаматон кам ҳаст, ана ҳамунҷа регистратсия мешавад. Ба хотири ҳамин ин ширкате бинед ки чӣ қадар имкониятҳои хуба додагӣ барои мо. Ва боз як чизи муҳим духтаро, вақте ки мо ду нафара регистратсия кардем, тарафи чап ва тарафи рост, ана ҳамин одамо вақте ки то ҳамин дасти росташ балои 300 000 накунад, тарафи чап агар балош камтар бошад, ана ҳамин балҳо намесӯзанд духтарои азиз. Ба хотири ҳамин мегӯям ки ширкати Атомӣ беҳтарин ширкат аст, беҳтарин ширкати озоду обод аст, ширкате ҳаст ки одами нодортарини ҷомеа ҳамин ҷа омада, ҳамин ширкат омада метавонад кор кунад, соҳиби маош гардад духтаро. ба хотири ҳамин марҳамат ба командаи мо пайваст шавед. Боз ҳам дар бораи кор маълумотҳои зиёдтара вақте ки шумо номнавис мешавед, аз мо зиёдтар маълумот мегиред ва обучение мегузаронем. Дар обученияҳои мо оиди кор шумо бисёр чиза мефаҳмед. Так. Салом аз группаи «Дорога к успеху». Ва алейкум салом. Группаи «Дорога к успеху» барои шумо муваффақият хоҳонам. Ассалому алейкум. Апай Рудоба, ман Лола. Ва алейкум салом Лолаҷон. Чӣ хелед хоҳари азиз? Интернет-магазин Атомӣ. Ассалому алейкум ба оилаи колония Атомӣ. Ва алейкум салом атомианци. Оилаи Атомӣ, чӣ хел шумо? Салом ба пеш апаҷонҳо, Атоми рӯҳ. Апаҷони ширин, апаи Раъно, шумо беҳтарин зан, беҳтарин модар ҳастед. Прямой эфир болду? Прямой эфир. Ана духтарои азиз, марҳамат бо мо ҳамкорӣ кунед. Ана ҳамин хел вохӯриҳои зиёд дорем мо дар ҳамаи шаҳрҳои Россия, қариб ки дар ҳамаи шаҳрҳои Россия, дар Тоҷикистони азизамон тез ана ҳамин хел вохӯриҳо ташкил мекунем. Ман ҳаминҷа Марҷона. Ҳазор раҳмат Марҷона. Спрей камар беҳад бисёр тамошобино инҷа ва салом, ман доктор Азиз аз Душанбе. Ва алейкум салом, хуш омадед ба эфири мо доктор Азиз.
Так, шумо куҷо? Ба мо шаҳри Сургут ба Федератсияи Россиява. Саволо бошад нависед, духтарои азиз, тамошобинони гиромӣ. Саволатон ба ҷавоб метиҳем. Оиди кор, оиди маҳсулотҳои ширкат. Сейчас, подожди, посидим чуть-чуть. Зрябнем садим. Фотимаҷон, Ғафурҷонова, салому алейкум, духтарои атомӣ. Ва алейкум салом. Ман уролакор ҳастмии Россия ба оиди кор шумо резюметона дар интернет мемонед, кора меёбед. Мо кор намеёбем барои одамо. Кори мо кори сетивой аст. Марҳамат, кор карданӣ бошед, ба рақамҳои WhatsApp нависед, бо мо ҳамкорӣ кунед. У меня 2 диплома. Замечательно, я рада за вас. Хай тамом мекунем, пайрану эфирамоя? Да. духтарои азиз, тамошобинони гиромӣ, маълумоти кӯтоҳак додем оиди кор. Боз ҳам маълумоти кофия шумо метавонед тариқи WhatsApp гиред, ба рақамҳои рӯи экран нависед. Марҳамат, оиди кор, оиди маҳсулотҳо барои шумо маълумот медиҳем. Духтарои азиз, саволҳои зиёд мешавад. Оиди хемохем, нархи хемохема мепурсанд. Хемохем 8800, духтарои азиз, нархаш 8800 рублей. Курси леченияш ҳамагӣ 3 пачка, як курс лечения ёки 4. Аслан якта ҳамин сети 4тагаша мегиранд, 4 дона, 4 упаковка. Ана ҳамин курси леченияш 4тага сет, специални сета, ҳам арзон меғалтад, ҳам результат медиҳад. Дар ширкати Атомӣ боз сокнони ҳаст. Сокнони ин противовоспалительный, против киста, против миома, беҳад фоидаи калон дорад. Марҳамат, агар ягон маҳсулот лозим бошад, ба WhatsApp-и ман нависед. Ман оиди кор маълумотҳои пурра медиҳам. ба шумо ташаккури зиёд барои комментарияҳои хубатон, барои лайкҳоятон. Саломату сарбаланд бошед то эфирҳои оянда.